салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. дирӯз бошгоҳи каталонӣ дар даври дуюми ла лигаи испания бо дастаи реал соседад вохӯрӣ анҷом дод. бозии мазкур дар варзишгоҳи аноета бо иштироки 32 000 мухлисон гузашт. хави ва шогирдонаш дар даври аввал натавониста буданд ки ғалаба ба даст оранд ва ин то ҷои дили мухлисонро ба шубҳа оварда буд ки чаро корҳои барса ҳеҷ пеш намеравад. оё даста ба бозии худ баргашт? ҳисоби бозии мухлисонро қаноатманд карда тавонист? инро пас аз чанд лаҳза бо ҳам мебинем. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз ма бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун бошад ба роҳат чинед, сар мекунем. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезутун шуда истоданд. на ҳама топ дастаҳо мавсимро бубарор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди барсатиҷи. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати даста аз даври аввал дида фарқ мекард. дарвозабон Члоек Паук Тер Штеген, ҳимоятгарон Балде, Кристенсен, Гарсия ва Араухо, нимҳимоятгарон Де Йонг, Педри ва Гави. дар хати ҳамла бошад Торрес, Левандовски ва Дембеле мавқеъ гирифта буданд. шуру шавқи бозӣ аз дақиқаҳои аввал диданӣ буд. оғои Левандовски дар рӯзи зодрӯзи худ бозии зебо нишон дод. ӯ дар дақиқаи аввали дидор тавонист дарвозаи рақибро рахна кунад ва ҳисобро боз кунад. Левандовски дар 46 сония голзанӣ кард ки дар 10 солаи охир боре ҳам ба барса ин кор муяссар нашуда буд. шояд аз фориғболӣ бошад ки бозингарони дастаи каталонӣ имкон доданд ки рақиб зуд ба онҳо ҷавоб диҳад. дар дақиқаи 6 Александр Исаак аз ҳайати Реал Соседад ҳисобро мусовӣ кард ва интригаи бозиро баргардонид. дар қисми аввал ҳар ду дастаҳо бозии кушод нишон медоданд. рафти ҳамлаҳо зуд ба вуқӯъ меомад. имкониятҳо барои Торрес бисёр ба чашм мерасид, вале охири ҳамла бенатиҷа буд. дар ҳайати барса бозии заифи хати ҳимоя назаррас буд. онҳо асосан тактикаи 3-4-3-ро пеш гирифта буданд ки ба Балде ва Де Йонг имкони хуби ба ҳамла ҳамроҳшавиро медод. вале Де Йонг дар нимҳимоя ва дар дигар мавқеъҳо начанду вазифаашро ба хубӣ анҷом медод. хатогиҳояш бештар буданду тӯпро бисёр аз даст медод. дар охирои қисми аввали дидор мизбонон имкони хуби пешсафиро доштанд, вале зарбаи задаи Давид Силваро Тер Штеген ба хубӣ гардониду дастаро пеш аз танаффус рӯҳшикаста накард. оғози қисми дуюм барои ҳимоятгарон начандон хуб буд. дар дақиқаи 53 дидор онҳо иҷозат доданд ки рақиб аз зарбаи ҷаримавӣ гол занад, вале баъдан довар ишора кард ки бозингарони дастаи Реал Соседад дар офсайд буданд. дар ҳамин ҳолатҳо хави метавонист аз тактикаи 4-3-3 истифода бурда бо 4 ҳимоятгар бозӣ кунад, вале ин корро накард. баъд аз дақиқаҳои 60 дидор ба ғайр аз дарвозабон дигар ҳама бозингарон дар қисмати майдони рақиб буданд ва фишор ба онҳо медоданд. мухлисон талаб мекарданд ки ба Фати имкони бозӣ кардан дода шавад ва дар дақиқаи 62 дидор Фати ва Рафиня ба майдон баромада Балде ва Торресро иваз карданд. акнун дар майдон ҳамлагарон бештар буданд ва ин имкон медод ки даста боз дарвозаи Реал Соседадро рахна кунад. тағйирот ба фоидаи даста шуд. дар дақиқаи 66 дидор Дембеле аз партофти олиҷаноби Фати истифода бурда ҳисобро 1-2 кард. ин охири кор набуд дӯстон. Левандовски 34 сола дар дақиқаи 68 бори дигар голзанӣ карда дублро ба ҳисобаш сабт кард. боз дар асист Фати иштирок кард. Реал Соседад сару калобаашро баъд аз ин аз даст дод. Фати ки то ин дам 2 маротиба асист карда буд, бо ин ташнагиаш нашикасту дар дақиқаи 79 дидор худаш низ голзанӣ кард. ҳамдигарфаҳмии ӯ бо Левандовски дар сатҳи баланд буд. бисёрам олӣ, бисёрам зебо ва диданӣ. ҳисоби бозӣ 1-4. барселона аз вазъиятҳои худ бераҳмона истифода мекард. беҳтарин бозингари дидор Левандовски интихоб шуд. даста ба муҳри худ баргашта истодааст. ҳама мухлисонро бо ин ғалаба табрик мекунем ва ба Барселона дар бозиҳои оянда боз ҳам барор хоҳонем. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансиҳат бимонед.